Салому алайкум, аҳли тамошобинон, ба шумо Маъмурҷон Суваров аз канали Маъмур Азия. Санаи рӯз 23 декабр қарор дорем дар ноҳияи Калхозобод Ҷалолиддин Балхӣ. Дар ин видео нишон медиҳем барои шумо гармхонаи лимон, гармхона барои лимон. Видеоро то охирша тамошо кунед, маъқул боша лайк монед, касоне ки дар канал меҳмон аст обязательно подписатсия кунед. Чӣ саволҳои пайдо мешавад дар комментарий монед, ҳаракат мекунем бо омода барои саволотон ҷавоб меёбем. ина гармхонаи лимон. Лимонҳо ози деҳқона саволоро метиҳем. И барои чи акай? Пори буқа. Пори буқа, а? Пори буқа барои чира? Чӣ мекунем мерезем инҷа? Замин бақувват шавад. Барои озуқа? Барои озуқаи лимон. Лимонҳо чанд солаи дарахт? 3 сола. 3 сола лимон дарахт. Чанд сотиқай? Гармхона. 5 сотиқ гармхона. 5 сотиқ гармхона. Ҳамин сол чанд кило ҳосил гирифтем ҳаминҷа? Ҳосил ин сол нагирифтем, овна буд. Оли ҳосил надорам, як даромадаги овна, ов камтаре. ҳосил гирифтагӣ нестем ин сол, а? Ай ҳамин қаҷо чанд қа ҳосил бигирем мешавад? 2 тон. То 2 тона ҳосил гирифта мешавад. Бо бисёртар. ина хел ҷуборчаи накандагиан 2 метр 3 метр дарозиш. ина пории буқоро рехтагӣ барои озуқа. ина об метиҳанд. Як солда чанд қа расход мекунем барои доруш, барои химикат, ҳашарот? 1000 сум. 1000 сум, 5 сотиқда. 5 сотиқда ҳамин тақрибан 1000 сум барои доруш, барои ҳашарот, зидди ҳашарот дору. ҳамин тақрибан 1000 сум расход дорад. Фоидааш чанд будак? Фоидаи соф. ина 5 сотиқ замин аст амҷа гармхона. Фоида метиҳад 15000. даромади соф ё расход пасходиш қатӣ? Тоза метиҳад. даромади соф то 15000 даромад кунӣ мешавад. ина лимон. лимон дар инҷа будааст оли. лимон. барои ҳашарот чӣ дору мезанед ака? Мосфулон мезанем. Мосфулон? Карате. Мосфулон, карате гуфтагӣ бо 3-4 витамин метиҳем. витамина 3-4 намуд дору, а? як солда чанд бор дору мекунед ина? 3 бор, 4 бор. 3 бор, 4 бор дар як 4 бор, а? Як солда барои ҳашарот. Ҳашарот да бисёр метиҳем. Чанд бор? 5-6 бор. барои ҳашарот 5-6 моҳ, 3-4 бор барои озуқааш. озуқаи дарахт. агар дар хона чорво дошта бошед, пурои чорвора мерезен тавошта бо эконом мешавад дору. паҳми чанда? Парники 7? 10 метр. дарозиш чи? 50. парник чанд метр чуқури даи? Где-то 70-80 сантиметр. Ай замин, а? Ай замин 70-80 сантиметр чуқури даи. ина стойкош оҳани турбои союзи, а? ҳамаш турбои ғавс, турбои пешан. ина болошам турба, арматур, сим маҳкам кардаи клёнка тобистонда мегирен, а? клёнка тобистонда мегиранд.
خیلی جا کار کنیم میشه. میشه ها. برای زندگی برای کمبودی همه چی ده میرسه درآمدش ها. میشه. نه برادران اگر فکری ورکه نمیشه گفتگی فکر داشته باشین ای فکرتون دروغه. او فکرتون دروغه کار کنی میشه اینا نه برنش تو گاشنش اکروب. اینا با پیاز کم کم برای خوردن ما. اینا کبوتیا برای خانگی. خوردن برای خونه اینا اوجاش خاصه اینجا برای دور دادن. اوقاتی. پس اینجا دور را پون aralash میکنیم بعد اوقاتی روی میکنیم نه بس اینجا دور را همه چی را اینجا میریزن aralash میکنن کپل نیستشیدن قطعی. کپل نه اینا جایی که او نداره اینا کپل قطعی او میدن درخت ها چند ساله ده حاصل ده میشینن 4 سال ده نقص. 4 سال 4 سال ده نقص. 3 سال 4 سال ده حاصل ده میشینن اوه تمام 100%. همین بازار ده نیحال میفروشن و یا چند ساله نیحال میشون 2 ساله 3 ساله 2 ساله گرم خانه ده شینونده با 2 سال دیگه پرورش میکنیم با حاصل ده میداره نقص نگاه کنی هم 1 سال ده جا 3 سال ده جا حاصل میداره. برادران همه چیز зависит дар парвариш хушрӯ парвариш кунед 3 сол да ҳосил медаромад дарахти лимон ҳамин кадом шохаша мебурем вақти обработ када чӣ намуди шохаш яъни шумо хелеша бурида мепартем на ва чӣ фоида дора ира буриданда бисёр меваста да барои ҳосил бисёр шидана бо шамол мезана амма қувватш намида меравада қувват амида меравада ё қуввати дарахта мегира барои бурида мепартем ҳам шамол медорад ҳам ҳосил мешава қувват ҳосилда мерава чанд метр як дарахт шинондагин 2,5 метр 3 метр 2,5 метр 3 метр ҳама ҷо ҳам хеле буда чанд қадр дуртар бикунем ҳосил нағз мешава тавоша пулни побил мекунам дору нитрамофос доруи нитрамофос карбамид пории наи чорво пории буқо меҳнат кунӣ мешава ҳама ҷода майли бародаро барои тамошо раҳмат фикр мекунем видео шумода маъқул шуд ягон фоида барои худтон гирифтем чӣ саволо бо пайдо шава комментария монен ҳаракат мекунем бо ҷавоб медиҳем касоне ки дар канал меҳмон аст подписатсия кунед яктаи лайк яктаи комментарий дар амони аллоҳ бошед раҳмат